салом, як хабар. Имрӯз сарони кишварҳои Тоҷикистону Россия Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин зери 16 санади нави ҳамкорӣ байни давлатию байни ҳукуматӣ ба миёни сохторҳои гуногуни ду кишвар имзо гузоштанд. байонияи муштарак дар бораи тавсеаи шарикӣ ва ҳампаймонии стратегии ду кишвар, инчунин созишнома оид ба масоили муҳоҷират аз ҷумлаи санадҳои тоза имзо гуфта мешаванд. ҳамчунин миёни кишварҳо санадҳои нав оид ба нақшаи чорабиниҳои афзоиши ҳаҷми савдои мутақобила. дар бораи муоинаи тиббии шаҳрвандони Тоҷикистон барои ворид шудан ба қаламрави Россия бо мақсади амалӣ намудани фаъолияти меҳнатӣ. дар бораи ҳамкории миёни гвардияҳои миллии Тоҷикистон ва Россия, харитаи роҳ оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёт ва ёддошти тафоҳум дар самти мубориза бар зидди вабо ба имзо расидааст. аз Зедмобайл миллионро гир бурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 100 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.